душанбе ҳисобкунакҳои худкори ҳушманд насб мекунанд. низоми автоматикунонидашудаи назорат ва ба ҳисобгирии нерӯи барқ аллакай дар ноҳияи Синои пойтахт пурра ҷорӣ шудааст. ин низом имкон медиҳад ки истифодаи нерӯи барқ 24 соат бе дахолати инсонӣ таҳти назорат қарор дода шавад. дар ҳолати саривақт пардохт накардани ҳаққи истифодаи нерӯи барқ он ба таври автоматӣ хомӯш мегардад. сӯхнакҳои барқӣ наве ки дар доираи лоиҳа насб васл мегардад нисбат ба сӯхнакҳои барқии кӯна бартариҳои зиёд дорад. таҷҳизоти нав дорои функсияи фосилавӣ бе иштироки назоратчиёни барқ ирсол намудани нишондодҳо, ҳама гуна садамаҳо ва ҳама мушкилҳое ки бо сӯхнакҳои барқӣ алоқаманд аст ба низоми бинигӣ ирсол намояд. баъд аз васлу насби сӯхнакҳои барқии интеллектуалӣ ва ворид намудани он ба низоми бинигӣ минбаъд истифодаи қувваи барқ ба таври автоматӣ дар низоми бинигӣ назорат бурда мешавад. дар доираи лоиҳа 14 000 сутунпояҳои оҳану бетонӣ иваз гардида 2145 километр хатти ҳавоии интиқоли барқӣ кашида шуда 1506 километр кабел насб шуда ва қариб 140 000 ҳисобкунаки интеллектуалӣ васлу насб гардиданд. ҳамчунин дар пойтахт як маркази маълумотӣ ё худ дата центр сохта ва ба истифода дода шуд. он иқтидори коркарди маълумот аз 250 000 муштариро дорад. дар баробари насбу васли таҷҳизотҳои нав талафоти технологӣ паст карда шудааст. пас аз навсозии таҷҳизотҳои шиддати паст муштариён бо барқи босифат таъмин гардида садамаҳое ки қаблан зуд ба амал меомаданд рух намедиҳанд. дар натиҷаи татбиқи лоиҳа ҳаҷми талафоти нерӯи барқ аз 19% то 6.7% кам карда шуд. ҷамъоварии маблағҳо бошад барои истифодаи нерӯи барқ аз 81% то ба зиёда аз 99% баланд бардошта шуд. бояд гуфт ки ҳангоми саривақт пардохт накардани маблағи қувваи барқ ҳисобкунак ба таври автоматӣ хомӯш мешавад. то санаи панҷуми ҳар моҳ ба муштарӣ смс паёмак оид ба истифодаи барқ ва маблағи пардохт ирсол мешавад. ҳангоми пардохт накардан санаи 10-уми моҳ огоҳӣ фиристонида мешавад ва агар пас аз ин ҳам муштарӣ маблағро пардохт накард санаи 15-уми моҳ барқи муштарӣ ба таври автоматӣ хомӯш мешавад. ҳаққи истифодаи барқро муштариён метавонанд тариқи ҳамёнҳои электронии бонкӣ ё худ терминалҳо пардохт кунанд. муштариён метавонанд шабонарӯзӣ ба маркази тамос ва шуъбаи қабули муштариён муроҷиат кунанд. мақсад аз амалӣ намудани лоиҳа кам кардани талафоти нерӯи барқ, саривақт таъмин кардани аҳолӣ бо барқ ва бартараф намудани сарбории трансформатору дигар иншооти соҳа мебошад. имрӯзҳо вобаста ба татбиқи силсила нерӯҳои шабеҳ ё ки ҳамонанд ба ин лоиҳаҳо корбарӣ намудааст. ҳам бо шарикони руш ва ҳам бо шарикони сармоягузори ватанӣ корбарӣ намудаастем ва умедворем ва ният нақшаҳо дорем ки дар солҳои наздиктарин дар кишвар низоми ягонаи билингӣ таъсис диҳем ва тавонем ки аз як марказ тамоми шабакаҳои тақсимоти барқ ки ҳам назорати техникӣ ва ҳам назорати молиявию тиҷоратӣ аз як марказ таъмин карда шавад. лоиҳа дар ноҳияи Сино аз тарафи консорсиуми сармоягузорон дар ҳайати ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Авесто гурӯҳ, ҷамъияти саҳомии кушодаи Тоҷик гидроэлектромонтаж ва Душанбе Сити Бонк маблағгузорӣ ва татбиқ шуда истодааст. дар се ноҳияи дигари пойтахт бошад лоиҳа аз ҳисоби сармояи хориҷӣ амалӣ шуда истодааст. консорсиуми сармоягузорони хориҷиро ширкатҳои хитои Пингао ва Кайфа ташкил медиҳанд. низоми билингӣ ҳама гурӯҳи муштариёнро фаро мегирад: муштариёни маишӣ, буҷавӣ ва тиҷорати хурду калон.